салом бинандагони хабартиҷӣ. оғоз аз моҳи октябр пас аз 7 моҳи танаффус парвозҳои мустақим дар масири душанбе Истанбул ва душанбе Урумчӣ барқарор мегардад. тасмими барқарор намудани парвозҳо дар масири душанбе Истанбул ва душанбе Урумчӣ тибқи қарори ситодии ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии коронавирус ва бо назардошти риояи ҳатмии санитарию эпидемикӣ гирифта шудааст. парвоз дар самти душанбе Истанбул ҳафтае 2 маротиба аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймоии Somon Air, Тоҷикистон ва Turkiya Airlines ки Туркия сурат мегирад. парвозҳои мустақим дар масири душанбе Урумчӣ вобаста ба теъдоди мусофирон дар 2 ҳафта 1 маротиба аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон, Somon Air ва Китай анҷом дода мешавад. манбаъ афзуд, ки бар роҳ мондани парвозҳои мустақим байни шаҳрҳои Душанбе Тошканд аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар ҳоли бозбинӣ қарор дорад. таъкид шуда буд, ки зимни парвоз мусофирон ҳатман бояд бо худ санади ташхисии манфӣ аз COVID-19 на пештар аз 72 соат бояд гирифта шуда бошад. ёдовар мешавем, ки оғоз аз 20 марти соли равон Тоҷикистон парвозҳои ҳавопаймоҳоро дар иртибот ба хуруҷи вируси COVID-19 ба бисёр кишварҳои дунё қатъ намуда буд, ки ҳадафаш пешгирӣ аз зуҳури ин вирус ва таъмини саломатии аҳолии мамлакат арзёбӣ мегардид. феълан дар масири Душанбе-Дубай парвозҳои мустақим сурат гирифта, инчунин байни Душанбе ва бархе аз шаҳрҳои Русия парвозҳои махсус барои овардани шаҳрвандони мамлакат анҷом дода мешаванд. яке аз ҳавопаймоҳои Туркия ва Китай шумо метавонед билет гиред ва ба он ҷо парвоз кунед ва Тошканд ба ҳар ҳол кушода мешавад ба наздикӣ. ҳатман нависед дар комментария.